дуруд тамошобинони азиз, хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯзи 7 январи Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии Бомдод бароятон пешкаш мекунем. дар ин барнома АНДРЕЙ ГРОЗИН гуфт интиқоли қудрат дар Тоҷикистон ТОРАФТ ДОՂТАР мешавад. Ӯзбекистон боз як гузаргоҳаш дар марз бо Тоҷикистонро боз кард, вале феълан фақат барои мошинҳои боркаш. таърихи соли 1974 ҳанӯз дар замони СССР ба ҳаҷ рафтани академик Бобоҷон Ғафуров. занозанӣ бо муҳоҷирон баъди як садама дар Петербург. садамаи пурқурбонӣ дар роҳи деҳмои хоҷандкони Бодом. ду фоҷиаи марговар дар Ашт ва Леваканд. муҳоҷирони ба номус 3 тифли тоҷикро аз Русия ба назди модарашон фиристоданд. Саидмӯмин Зубайдов ҳарифашро дар 1 дақиқа таслим кард. сиёсатшиноси шинохтаи рус, мудири шуъбаи Осиёи Миёна пажӯҳишгоҳи СНГ АНДРЕЙ ГРОЗИН дар мусоҳиба бо радиои Спутник Тоҷикистон паҳлӯҳои муҳимтарини тағйири ҷави ҳоким бар фазои кишварҳои ин минтақа дар соли 2020-ро баршумурд. ГРОЗИН таъсири пандемияи коронавирусро як рӯйдоди асосӣ дар Осиёи Марказӣ дар соли гузашта номида ва гуфт иқдомҳои шадиди пешгирифтаи давлатҳои минтақа ба натиҷаҳои тақрибан яксон кун шудани рушди иқтисодӣ ва дар кишварҳои муҳоҷирфирист ба коҳиши ҳаҷми интиқоли пул аз хориҷ боис шуд. ГРОЗИН мухолифати дар ҳоли афзоиши Амрико бо Хитойро як рӯйдоди дигари начандон хушоянд барои кишварҳои Осиёи Марказӣ номид ва гуфт ин кишварҳо бо вуҷуди вобастагии ҷиддии иқтисодияшон аз Пекин чандон моили гирифтани ягон тарафи мушаххас дар ин ихтилоф байни Америкаву Хитой нестанд. ГРОЗИН афзуд дар айни замон мавзӯи интиқол дар ҳоли идома ва ё мунтазири қудрат як паҳлӯи дигари ҷиддиест ки ба ин ё он сурат бар ҷави ҳоким бар фазои сиёсати тақрибан ҳамаи кишварҳои Осиёи Марказӣ таъсир мегузорад. дар бархе кишварҳо барои мисол дар Ӯзбекистон ин масъала як муддат аҳамияти худро аз даст дод. дар бархе кишварҳо ин масъала ҳамчунон таваҷҷӯҳи доираи коршиносон ва ҳам элитаҳо ва ҷомеаро ба худ ҷалб мекунад. барои мисол дар Қазоқистон ки он ҷо на ҷадвали замонӣ ва на шакли интиқоли қудрат то ҳол номафҳум боқӣ мемонад, чунин интиқоли қудрат дар он ҷо то ҳол анҷом наёфтааст, ҳанӯз идома дорад. дар бархе кишварҳо ин раванд дар ҳоли интизорист ва ин ба таври гуногун ҳам ба доираҳои ҳоким ва ҳам ба ҷомеа таъсир гузошта бо гузашти ҳар моҳ интизорияш бештару бештар мешавад. ба ин тоифа кишварҳои Тоҷикистон, Туркманистон ва Қирғизистон дохил мешаванд. албатта Қирғизистон як мавзӯи алоҳида аст, чунки дар он ҷо сарфи назар аз он ки чӣ шахсиятҳо дар сари қудратанд, интиқоли қудрат зиёд сурат мегирад ва ҳукумат зуд иваз мешавад. барои Тоҷикистон ва Туркманистон масъалаи интиқоли қудрат дар соли 2020 мавзӯи асосӣ нашуд, чунки мушкилоти марбут ба коронавирус ва локдаун боло гирифтанд. вале бо ин вуҷуд мавзӯи интиқоли қудрат дар ин кишварҳо муҳим боқӣ мемонад ва яқинан бо гузашти ҳар як моҳ дохтару дохтар мешавад, мегӯяд Андрей Грозин. сомонаи Ислам Ньюс.ру дар як матлаб ба таърихи соли 1974 ҳанӯз дар замони шӯравӣ сафари ҳаҷ кардани академик Бобоҷон Ғафуров, собиқ котиби якуми ҳизби коммунистии Тоҷикистон ва раиси пажӯҳишгоҳи шарқшиносии Академияи илмҳои СССР пардохтааст. ба ақидаи муаллиф сафари Бобоҷон Ғафуров ба ҳаҷ ҳам оҳанги мазҳабӣ ва ҳам оҳанги сиёсӣ дошт. Владимир Алпатов дар як китобаш навиштааст соли 1974 сафари ғайри чашмдошти Бобоҷон Ғафуров ба Макка сару садои зиёд ба по кард. ҳоло дар Тоҷикистон бар ин боваранд ки академик Ғафуров дар поёни умраш аз ақидаҳои атеизм даст кашида рӯ ба нури имон овард. вале ба назар мерасад ки дар ин сафар низ ӯ пеш аз ҳама сиёсатмадор ва намояндаи кишвари худ буд. ба ақидаи вай чунин иқдом метавонист дар бораи мо дар Арабистони Саудӣ ва тамоми ҷаҳони ислом таъссуроти хуб боқӣ гузорад. аммо Игор Дьяконов ки дар пажӯҳишгоҳи шарқшиносии ҳамроҳи Бобоҷон Ғафуров кор мекард, дар китоби хотирааш чунин қисса мекунад. вақте ки ӯ ба Москва баргашт, одамони наздикашонро дар дафтари корияш дар пажӯҳишгоҳ ҷамъ кард ва тақрибан чунин гуфт: ин ки ман котиби якуми кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон будам, як чизи беҳуда аст. аммо ин ки ман ҳоҷӣ шудам, ин дар қишлоқи ман қадру манзалат дорад. ва бо ҳамин андеша ӯ ба ватанаш баргашт ки онҷо бимирад.
бобоҷон ғафуров соли 1908 дар деҳаи исфисор ҳолу шаҳри ғафуров дар канори хуҷанд ба дунё омадааст. модари ӯ розия озод яке аз шоирони маъруфи замони худ буд. бобоҷон ғафуров солҳои 1946-1956 котиби кумитаи марказии ҳизби коммунистӣ ва амалан раҳбари якуми Тоҷикистон буд. аз соли 1956 то замони фавташ дар соли 1977 бобоҷон ғафуров раиси пажӯҳишгоҳи шарқшиносии академияи илмҳои СССР буд. ба эътирофи ҳамагӣ маҳз дар замони раҳбарии академик ғафуров ин пажӯҳишгоҳ ба як маркази бузурги илмиву таҳқиқотӣ табдил ёфт. шоҳасари тоҷикон яке аз муҳимтарин корҳои илмии худи бобоҷон ғафуров буд, ки яке аз мӯътабартарин махазҳо дар бораи таърихи мардуми тоҷик шинохта шудааст. се фарзанди Ситора Сафарова, ки қариб як сол боз дар шаҳри Новосибирски Русия дармонда буданд, рӯзи 5 январ бо кӯмаки муҳоҷирони тоҷик ба ватан ба назди модарашон баргаштанд. Ситора Сафарова як модари 4 фарзанд аз Душанбе, ки ҳамроҳи кӯдаконаш ба ҷустуҷӯи кор ба Русия рафта буд, моҳи феврал ҳамроҳи кӯдаки хурдиаш ба сабаби бад шудани вазъи саломатиаш ба Тоҷикистон баргашт. аммо 3 кӯдаки ӯ дар Новосибирски Русия дармонданд. Ситора Сафарова як моҳ қабл аз раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ хоста буд, ки барои баргардондани фарзандонаш кӯмак кунад. Ситора мегуфт пардохти беш аз 120 000 рубл ҳудуди $1500 барои харидани чиптаи парвози ин 3 тифл берун аз тавони молиявии ӯст, ки ҳатто барои кӯдаки хурдиаш имкони харидани либоси зимистонаро надорад. илтимосу илтиҷо дорам, ки маро ба фарзандонам расонед, чунки ман бе онҳо зиндагӣ карда наметавонам, гуфта буд Ситора дар муроҷиаташ ба Рустами Эмомалӣ. ӯ баъди бозгашти фарзандонаш аз муҳоҷирони тоҷик аз ҷумла ҳоҷи Нусрат, ҳоҷи Шариф ва Шералӣ ва ҳамин тавр ба Шорух Саидзода изҳори сипос кард. фарзандони ин зан мегӯянд мехоҳанд таҳсили худро давом диҳанд ва дар оянда шахси маълумотдор гарданду ба оилаҳои муҳтоҷ дасти кӯмаки худро расонанд, то мисли онҳо дар зиндагӣ азоб накашанд. ин зан бо кӯдаконаш ҳоло дар Душанбе дар як хобгоҳ дар шароити танг зиндагӣ доранд. Ситора мегӯяд ба иллати маризӣ тавони кор кардан надорад ва маҷбур аст, ки бо андаке гарм шудани ҳаво бо фарзандонаш ба бозор бароянд, ки ҷоворимака ё ягон чизи дигар фурӯхта зиндагиашонро пеш баранд. субҳи 6 январ тахминан соати 04:20 ронандаи мошини тамғаи Мерседес Бобоев Хушбахт Хурсандович соли таваллудаш 2002 сокини ҷамоати Челгазии шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар роҳи деҳмоҳи Хуҷанд Конибодом дар ҳудуди ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба мошини боркаши тамғаи Чакман таҳти идораи ронанда Асроров Акмал Алихуҷаевич соли таваллудаш 1990 сокини ҷамоати деҳоти ободони ноҳияи Машчоб бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи Мерседес ва мусофираш Ғафуров Мирзомурод Гулмуродович соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Ваҳдат ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. 3 мусофирони дигари Мерседес ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ҷон бохта, беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд. як садама дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия бо занозании байни муҳоҷирон аз Ӯзбекистон ва сокинони Русия анҷомид. хабаргузории Фонтанка бо такя ба манбаи худ дар мақомоти интизомии Петербург хабар дод, ки садама ва сипас занозанӣ соати 1 шаби 5 январ дар кӯчаи Караваевская дар ноҳияи Нева рух додааст. дар пайи занозанӣ як муҳоҷири 36 сола аз Ӯзбекистонро бо захми курд аз ноҳияи шикам Воронаж бистарӣ карданд. табибон вазъи саломатии ӯро вазнин арзёбӣ мекунанд. кормандони полис дар ҷои ҳодиса 8 нафар, 3 зодаи Ӯзбекистон, 2 сокини шаҳри Слансии вилояти Ленинград ва 3 нафари дигар аз вилоятҳои Пензаву Воронеж ва шаҳри Великий Новгород дастгир карда ба шӯъбаи полис бурданд. ба гуфтаи мақомот дастгиршудаҳо ҳама ҷавон буда аз 29 то 36 сол доранд. нисбат ба онҳо бар асоси қисми 1 моддаи 20
кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Русия бо иттиҳоми майдавбошӣ протоколи маъмурӣ тартиб доданд. ба онҳо бар асоси ин банди қонун ҷарима ё ҳадди аксар ҳабси маъмурӣ таҳдид мекунад. аммо зодагони Ӯзбекистонро ки дар Петербург бидуни сабти ном қарор доштанд, метавонанд бар илова аз Русия ихроҷам кунанд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон дар бораи ду фоҷиаи маргувар дар Ашт ва Ливаканд хабар дод. бино ба ин манбаъ дар ҷомаати Орионои ноҳияи Ашт шаб як манзил ҳангоми хоб будани бошандагонаш ба коми оташ рафтааст. бар асари ин сӯхтор соҳибхона пирмарди 76-сола ҷон бохтааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи бухориро сабаби сар задани сӯхтор номидааст. қаблан гузориш шуда буд ки шаби соли нав бар асари заҳролуд шудан аз дуди ангеш дар Исор 2 нафар ба ҳалокат расида, яке дигареро дар бемористон бистарӣ карданд. имдодгарони кумита дар шаҳри Ливаканди вилояти Хатлон ҷасади як мардро аз обанбори нирӯгоҳи Сарбанд берун кашиданд. гуфта мешавад ки ин мард сокини 38-солаи ноҳияи Айнӣ буда бо сабабҳои ҳанӯз номаълум даст ба худкушӣ зада худро ба амбори нирӯгоҳи Сарбанд партофтааст. ҳар сол дар Тоҷикистон ҳудуди 600 ҳодисаи худкушӣ ё қасди худкушӣ рӯй медиҳад. дар мусобиқаи MMA Open Fig Championship дар шаҳри Самара варзишгари зодаи Тоҷикистон Саидмумин Зубайдов дар ҳамагӣ 1 дақиқа тавонист ҳарифаш аз Самара Егор Варашиловро мағлуб кунад. Саидмумин Зубайдов намояндаи бошгоҳи Ахмад аз Тоҷикистон буда вақтҳои охир дар толори мактаби рақами 33 шаҳри Сизрани вилояти Самара дар гурӯҳи мураббии Равшан Агаев машқ мекунад ва дар мусобиқаҳои ҷангҳои бидуни қоида ба намояндагӣ аз Сизран ҳунарнамоӣ мекунад. дар мусобиқаи ахир ки дар Самара дар арафаи соли нав доир шуд, мизбони ин мусобиқа Егор Варашилов ба ҷуз аз таслим шудан баъди 1 дақиқаи набард бо Саидмумин Зубайдов чораи дигаре надошт. набард бояд 4.5 дақиқа идома мекард, вале довар аллакай баъди 1 дақиқа ва 17 сония набардро пеш аз муҳлат қатъ кард ва пирӯзиро ба Саидмумин дод. Зубайдов дар сонияҳои аввали набард бо эҳтиёт рафтор кард, паҳлӯҳои зафи ҳарифашро меомӯхт. Варашилов баръакс хеле зуд ва фаъолона ба ҳамла мегузашт, вале баъди 1 зарбаи номуваффақ бо пой ба рӯи фарш афтода, Зубайдов ӯро дар фарш пахш карда, вале Варашилов тавонист худро аз чанги ҳариф раҳо карда Зубайдовро ба пушт афтонад. аммо Саидмумин Варашиловро чунон гулӯгир кард ки ҳарифаш бо даст ишораи таслим шудан кард. ин нахустин чунин пирӯзии зуди Саидмумин Зубайдов дар мусобиқаи MMA буд. ин буд чанд хабари рӯз. хабарҳои бештарро дар сомонаи Бомдод бихонед. хуш бошед.